рушди соҳаи варзиш ва тарзи ҳаёти солим бунёди иншооти соҳа ҷалби васеи наврасону ҷавонон ба он яке аз ҳадафҳои аввалиндараҷаи ҳукумати мамлакат мебошад. бо ин мақсад имрӯз дар кишвар намудҳои гуногуни варзиш амал мекунад. дар барномаи навбатии таҳамтан мо мавриди фаъолияти назарраси варзишгари наврас Анушервон Мирзоев сухан мегӯем, зеро ин варзишгар ба хурдии худ нигоҳ накарда аллакай иштирокчии сабқатҳои бурунмарзӣ мебошад. мавсуф зери роҳбарии мураббии ҷавон устоди дараҷаи байналмилалӣ Аслиддин Султонов аз намуди теквандо ИТФ машқу тамрин менамояд. ман теквандоро дӯст медорам. маро ба толори варзишӣ бобо ва падарам оварданд. дар толор ба ман мураббӣ Аслиддин Султонов тамрин медиҳанд. вақти соаташ ба мен биёд. ҳама вақти соаташ ба дар пеш аз ман омадан вай ҳамиҷа бас. ягон бор нашида ки дер кунад дар толор. боиси қайд аст ки ин наврасони варзишгару варзишдӯст дар маҳфили теквандо ба омӯзиши ин намуд машғул мебошанд. теквандо ба навъ як ҳарбаи шарқи шомил мебошад. ин намуд дар соҳаи варзиши тоҷик мақоми хоса дорад. хусусан баъди соҳибистиқлол гаштани кишварамон ин намуди варзиш дар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ доман паҳн намуд ва варзишгарон бо иштироку ғолибият дар мусобиқаҳо парчами кишварро баланд мебардоранд. Анушервон Мирзоев тӯли 8 сол аст ки аз намуди теквандо ИТФ машқварзӣ мекунаду меомӯзад ва дар мусобиқаҳо иштирок менамояд. имрӯз Анушервон бо вижагиҳои хоса аз варзишгарон фарқ мекунад. илова бар ин, миёни ҳамгурӯҳон Анушервон иштирокчии сабқатҳои варзишӣ мебошад, яъне мавсуф то ин замон аз ҳамин толор сар карда дар мусобиқаҳои ноҳиявӣ, шаҳрӣ, ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ иштироки фаъол намудааст. аввалин мусобиқа барои ман хотирмон аст. дар он ман бо тайёрӣ ва ҳаяҷони зиёд иштирок намудам. ду ҳарифе ки бо ман мусобиқа карданд пурқувват буданд ва ман ҷои сеюмро гирифтам. аслан он варзишгарони берун аз ватан ҳунарнамоӣ мекунанд ки дар дохили кишвар натиҷаи назарраси варзиширо дороанд. Анушервон аз зумраи он варзишгарони наврас аст ки имрӯз парчами кишварро берун аз мамлакат низ мебардорад. аниқтараш ӯ аз соли 2020 қадам ба мусобиқоти бурунмарзӣ монд. дар ин роҳ ба ӯ мураббӣ Аслиддин Султонов кӯмак мерасонаду нозукиҳои варзишро ба Анушервон меомӯзонад. ба гуфти мураббӣ, бо мавсуф кор кардану омӯзонидан ва натиҷаи дилхоҳро ба даст овардан душвор нест, зеро ҳангоми омӯзиш Анушервон бо тамкин ва пурра диққати худро ба варзиш равона мекунад.
طبق اطلاع به مهارت ورزشی انوشیروان پدر و مادرش نیز اهمیت اولین درجه می‌دهند. والدین او کوشش می‌کنند تا فرزندشان طرز حیات سالم را پیشه کرده پرچم کشور را بلند بردارد. از این رو تا امروز برای انوشیروان والدینش شرایط ضروری را مهیا نمودند. انوشیروان سال 2020 در شهر مسکو فدراسیای روسیه روی میدان برآمده با حریفان خود قوه‌سنجی نمود. این نیرو آزمایی برای او دشوار بود، زیرا باری اول بیرون از تاجیکستان و سبقت کردن در چند مرحله با ورزشگران دیگر کشورها او را در حالت ناگوار مانده بود. در مسابقه اولین خود بیرون از وطن من کوشش کردم که مقام افتخاری را گیرم. در آنجا یک حریف داشتم که آن را مغلوب کرده جای یکم را گرفتم. اکنون با تجربه آموزی و اشتراک در مسابقه ها و رو بر رو ایستادن با ورزشگران نورسی دیگر کشورها راه انوشیروان را هموار و تجربهش را زیاد نمود. او الکی میدانست که با کدام آمادگی روی میدان بیاید و با استفاده از کدام اصولهای ETF رقیب را مغلوب کند. اما باز هر سبقت به خود معما و نوگانی دیگر داشت، زیرا رقیب ها پیوسته عوض می شوند. سالهای 2021-2022 انوشیروان در شهر تاشکент جمهوری ازبکستان در سبقت بزرگی ورزشی اشتراک کرد و در مقام افتخار ایستاد. دو مراتبه که به جمهوری ازبکستان رفتم به خود تجربه گرفتم. از جمله سال 2022 جای سیوم را گرفتم که برای من افتخار بود، چون که حریفانی پرقوت داشتم. با این نگاه نکرده 2 نفر آنها را مغلوب نمودم. انیخترش در سال 2021 انوشیروان 2 مراتبه بیرون از کشور روی میدان برآمد، هم در ازبکستان و هم در بلاروس. مهارت ورزشی و تجربه و فهمانده دهی و کوشش های مربی پیوسته در مسابقه ها زیر نظر انوشیروان است. او کوشش میکند تا در هر سبقت ورزشی با مهارت بلند مقامدار باشد.
дар Беларус бо 2 ҷои ифтихорӣ парчами ҷумҳурии Тоҷикистонро баланд бардоштам. ҳарифони ман бо омодагии хуб иштирок карданд. Ман низ бо тамринҳои инфиродӣ тавонистам ғолибият ба даст биёрам. ба гуфти Анушервон, дар баробари оне ки ӯ варзишгар аст, ҳамзамон хонандаи муассисаи таълимӣ мебошад. Бинобар ин кӯшиш мекунад дар таълимгоҳ низ бо баҳои хубу аъло хонад, то дониш омӯзад. ба иқрори ӯ саҳми волидонаш аст ки Анушервон ҳам дар мактаб ва ҳам дар варзиш пешсаф асту дастболо. мусобиқаҳое ки баромад кард аз кикбоксинг, аз теквандо, иштироки вай хеле беҳтар аст. Тайёришам ҷиддӣ аст. Тайёрие ки вай Ануш дар вақти машқ гӯш мекунад, иҷро мекунад, дуруст иҷро мекунад. акнун дар Толор бо Анушервон варзишгарони навраси зиёд тамрин мекунанд. ба онҳо на танҳо мураббӣ Аслиддин Султонов, балки гурӯҳи мураббиёни ИТФ омӯзиш медиҳанд. ба ҳар варзишгар, ҳатто мураббиён, дар алоҳидагӣ ва соатҳои зиёд меомӯзанд, то наврасон амиқан варзишгар шаванд. ба варзишгарони дастаҳои яккачин тамринҳо нисбатан душвор ва ҷиддитар сурат мегирад ва мураббӣ Аслиддин Султонов кӯшиш мекунад ҷараёни тамринҳо давомдор ва аҳамиятнок бошад. дар ин гурӯҳ Анушервон низ ширкат мекунад ва миёни ҳамсолон соҳибэҳтиром аст. мо бо Анушервон дар як толор машқ мекунем. вай дар ҳар як мусобиқаҳо иштирок карда ҷойҳои намоён мегирад. вай ҳар як нозукиҳои ин соҳаро ба мо меомӯзонад. дар соли 2023 дар Истанбул мо сабқати хуб нишон додем. дар он ҷо 3 варзишгарро ноком карда дастболо гардидам ва ҷои якумро гирифтам. оҳиста оҳиста кӯшиш мекунам ки дар мусобиқаҳои берун аз ватан парчами Тоҷикистонро баланд бардорам. Анушервон имрӯз соҳиби мақомҳои якум, дуюм, сеюм, диплому ифтихорнома ва дигар ҷоизаҳои варзишӣ аст. чемпиони шаҳри Душанбе ва Тоҷикистон низ гардидаасту мехоҳад айёми наврасии худро пурра ба варзиш ва донишомӯзӣ гузаронад. аҳли эҷоди барнома ба ин варзишгари навраси муваффақ барору комёбӣ таманно менамояд. умед аст ки Анушервон бо тамринҳои пайваста усулҳои ин намуди варзишро амиқан аз худ карда дар ҳама гуна сабқатҳо дастболо мегардад.